ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, хоҳаракҳои меҳрубон ва тамошобинони гиромӣ, умед дорам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастен ва идатон муборак. худованд ҳар муроду мақсаде доред дар ин моҳи бузург, дар ин моҳи пурфайзу баракат, дар ин рӯзи хурсандӣ ба муроду мақсадтон бирасем. ва хеле мебинед мо дар роҳ дар сафар ҳастем, яъне ки идгардак рафтестем. мо ба тарафи идгардак. идина муборак дӯстони азиз, фаромӯш кардам идина муборактон бугум. идина муборак як кулча фаромӯш кардам, ба худо дар олмон омадам дигар идинам фаромӯш кардам. идина муборак, як тухмаки айёрак, кулчаотон қаторак. идина муборак. идина муборак қаторак я танга не тезда биё ҳеянга. мо идгардак рафтем сем хай. дӯстони азиз, биёин аз ҷои ҳама каса идгардак мерем. имсол мо ака ҳар сол дар хона мекардем, имсол мо идгардак рафтестем хонаи дугонамон, дӯстмон, хоҳаракмон ва ҳамкормон. янам хел дӯстони азиз, бо мо бимонен, якҷоя идгардака ҷашн мегирем. баъд насиб боша иншоалло ки бо бозгашт ба тарафи хона, аввал ида мегзаронем, бахшию хурсандӣ насиб карда боша ба розигии худованд, бо ба тарафи хона. дӯстони азиз, мо дар поезд нашиштем. одамам камай, як одам, ду одам, як та иҷа, як та ҳо вагонда, як та як вагони дигада одам камай. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба канали мо. идтон муборак бошад. кулчо қаторак бошад. кулчаҳо қаторак бошад ки идина муборак, кулчаҳо қаторак, як танга, ду танга, тезда биё тухунда биё тоҷикиро намефаҳмам. идатон муборак боша. ман мегӯям ки амир рӯза тез гузаште. мегӯю вообще неми рӯз рӯза буд, а пагар шуд аз идar. нафаҳмидӣ рӯза буд. тамошобинони азиз, ина мо дар идгардакем омадем, расидем, худоро шукр. Биё опакра. дӯстони азиз, ина мо бо хона як дӯсти дига омадагем меҳмонӣ идгардак. инҷа бисёри занои тоҷик дӯстомон ки ина 5 сола мо дар ҳамиҷа дӯстӣ дорем, идгардак омадагем. дӯстои дерина, дӯстои тоҷик, дӯстои қадрдон. тамошобинони азиз, мо бо
سیم خونه اومدیم گردک. اینم خونه یک دوست مونه. ایدی نوی همتون مبارک باشه. خداوند به سال ماه دیگه برسانمون به عید رمضان و به عید قربان.